باور дорем. Шумо чӣ хеле ки медонед дар мо никоҳи муваққатӣ вуҷуд надорад. Инро фаромӯш накунед, дӯстони азиз. Дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед дар дуюм проекти зан ва мард. имрӯз ман дар хизмати шумо ҳастам ки бародарони зиёд ба ман муроҷиат карданд ки мо дар шаҳрҳои Россия мехоҳем ки як зани муъмину мусулмон дошта бошем ва бар роҳи зинокорӣ наравем. Аз мо эҳтиромона хоҳиш карданд ки нафароне ки мехоҳанд, модароне ки мехоҳанд фарзандои худро, духтарои худро дар шаҳрҳои Россия шавҳардор кунанд, марҳамат ба мо пешниҳод кунанд. Дӯстони азиз, бачаҳо пайдо шуданд. Акнун навбати духтаро. Мо духтаро интизор ҳастем. Дӯстони азиз, мо аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки нафароне мехоҳанд зану шавҳар ё зан гиранд ё шавҳар кунанд. Ҳозира шуда бисёр бародарон ба мо муроҷиат карданд. Ман медонам ки мардои мо шердил ҳастанд, мард ҳастанд, мардии худро нишон доданд. Акнун аз ҳама модарон, падарон ва хоҳарон хоҳиш ва илтимос мекунам ки нафароне ки дар шаҳрҳои берун аз Тоҷикистон ҳастанд, дар шаҳрҳои Россия, марҳамат муроҷиат кунед. Хонадоршавӣ, зангирӣ ё шавҳаркунӣ ин ҷои шарму ҳаё изон нест. Шарму ҳаё шармандагии он аст ки вақте ки шумо дар як оила зиндагӣ мекунед, ҳамроҳи худ ягон зани бемаҳрама хона меоред. бинед ки чӣ қадар ташвиши зиёд дорад. ёе ки дар хона касе нест, шумо як зани бемаҳрама хона мебиёред, баъдан аз пушти шумо касе медарояд. Шумо бинед чӣ қадар шармандагӣ мешавад. Агар шумо ба никоҳи муъмини мусулмонӣ зан гиред, хона биёред, ҳазор маротиба беҳтар аст аз оне ки шумо дар хиҷолат ҳастед. дӯстони азиз, ман медонам ки апаву хоҳарои мо хеле шармгин ҳастанд, хеле зо мекашанд. солҳои сол дар шаҳрҳои хориҷи кишвар бешавҳар мегарданд ва хоҳиши шавҳар кардан дорад, аммо одаме ки ба дили онҳо наздик ҳастанд, чунин одам ёфтанаш хеле кам аст. ба ҳамин хотир ин барномаро мо кардем ки мо барои шумо интихоб мекунем шавҳарое ки ба нангу номус ҳастанд, ба имон ҳастанд, мусулмон ҳастанд. барои шумо интихоб мекунем ва номерҳои онҳоро ба шумо мефиристонем. дӯстони азиз, фаромӯш накунед ки мо алоҳида барои занҳо ва алоҳида барои мардҳо дар WhatsApp гурӯҳ мекушоем ки танҳо мардо аз новостиҳо, аз хабарҳое ки мо мепартоем, яъне агар як духтар пайдо шавад, мо пешниҳоди ҳама мекунем. пешкаши гурӯҳи писаро мекунем ки бародаро, чунин духтар ҳаст, таваллудаш манами хел, аз кадом шаҳр аст ва мехоҳад ки шавҳари хуб дошта бошад. бародаро мебинанд дар ин гурӯҳ, интихоб мекунанд. агар интихоб кардан, мо ба шумо албатта чикор мекунем, яке аз шуморо номерҳои шуморо дар ҳамо апа ё хоҳар метиҳем. ёе ки дар гурӯҳи зано мепартоем 7 домод аст, манаминаш 23 сола, инаш 30 сола, инаш 35 сола, инаш 45 сола. кадоми модарҳо ё ки апо хоҳаро интихоб мекунанд, ба кадоми шумо писанд ояд чунин сину сол, чунин марде ки дар хориҷи кишвар, дар шаҳрҳои Россия кор ва фаъолият мекунанд, шумо интихоб мекунед, номерошонро аз мо мепурсед, дар личкаи мо менависед, мо шумо дар номерҳои ҳамон касро танҳо барои як аз шумо метиҳем. дӯстони азиз, мо чунин гурӯҳро дар WhatsApp аллакай кушодем ки 7-8 бародар аллакай пайдо шудааст. ва ман аз ҳамаи хоҳар, модарон, хоҳарон илтимос ва хоҳиш мекунам ки аз бераҳгӣ кардан, аз танҳои умри худро гузарондан дар шаҳрҳои хориҷи кишвар, марҳамат ба мо муроҷиат кунед. мо медонем ки границаҳо маҳкам аст. баъзеатон чандин солҳо Тоҷикистон рафта омада истоданд, аммо шавҳар надоред. ва бародаронам чандин солҳо Тоҷикистон рафта омада истоданд ва зан гирифта натавонистанд. дӯстони азиз, ҳозир бошад бисёр аз шумо наметавонед Тоҷикистон рафта ва аз Тоҷикистон ҳам омада намешавад. ба ҳамин хотир мо имрӯз ин гурӯҳро кушодем ки бародарон дар вақти карантин зиқ нашаванд. касе ки хоҳишмандай бо ҳаст, ҳамин хел бародаре ки зан дорад, дар Тоҷикистон зан дорад ва мехоҳад ки дар ин ҷо зино накунад, ба роҳҳои бад наравад. барои мо пешниҳод кард ки бародар ҳамин хел занакҳо пайдо шавад. мо
албатта вақте ки никоҳи муъмини мусулмонӣ кардем мо 100% ба кала мегирем ҳамаи шароиташа. дӯстони азиз, кӯшиш кинед ки апаву хоҳарои худро дар шаҳрҳои хориҷи кишвар танҳо нагузоред. камакак агар нангу номус дошта бошед, бародаро, шумо ҳаракат мекунед ки хоҳару апои шумо дар танҳоӣ умри худро беҳуда нагузоранд. умрҳо рафтаистааст. умри одам як дам умрҳо гузашта рафтаистааст. ҳар рӯз шаб рӯз аллакай рафта истодааст. чандин сол мешавад ки апаву хоҳарои мо дар шаҳрҳои хориҷи кишвар бешавҳар ҳастанд, на фарзанд доранд. якдам ба хабар мешавад ки 40-45 рафтан аллакай фарзанддор нестанд. ба ҳамин хотир камакак аз хоб бедор шавед ва апаву хоҳари худро, ҳатто модарони худро пурсед ки шавҳар карданӣ ҳастед ё не. ман медонам ки як бор пурсидани шумо барои монеа намешавад, ба сабаб намешавад барои апаву хоҳарои мо ки онҳо хеле шармгин ҳастанд ва намехоҳанд ки апаву додару хоҳар ё ки падару модари худро ранҷонанд. агар як бор гуфтанд розӣ шаванд, фикр боз масхара мекунанд ки шуд мефоридасту нагуфтӣ, шуд мефоридасту мо шиштем. Не бародаро, дар ин ҷо камтарак аз гӯшаи эмон дур нашавед. як бор не 2-3 маротиба духтаротуна, апотуна, хоҳаротуна, модаротуна пурсед. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. номерҳои мо дар болои экран аст. мо кӯшиш мекунем ки барои апаву хоҳарои шумо, барои бародарон занҳои хуб ёбем. дар бораи духтаре ки рус буд, духтари рус ки дар шаҳри Екатеринбург бигем агар хато намекунем, дар наздикияш аст. духонага дорад. аз 35 то 40 мехоҳад ки бо як марди узбек ё тоҷик ҳамхона шавад, никоҳ кунад, закс кунад. албатта никоҳ, як бародар пурсид ки никоҳ кардан мумкин аст. албатта ягон зани рус беникоҳ зиндагӣ намекунад агар мард нангу номус дошта бошад. иншоалло ки ҳамашон ба розигии худо худаш никоҳ мекунанд, закс мекунанд, зиндагӣ мекунанд. худо хоҳад. дӯстони азиз, марҳамат, саволотон бошад дар комментария нависен. мо бародаронро ҷамъ кардагем, новбати хоҳаро. марҳамат, мо занги шуморо интизор ҳастем. то боздид дӯстони азиз, ин ман будам Парвез аз канали Я Таҷик, Самбои ТВ Екатеринбург дар шаҳри Екатеринбург. фаромӯш накунед дӯстони азиз, дар охир гуфтанӣ ҳастам ки як модар 46 сола аст, як фарзанд дорад, дар шаҳри Екатеринбург мехоҳад як марди муъмину мусулмонро хонадор шавад дар шаҳри Екатеринбург. марде бо нангу номус бошад ки фарзанди ӯро бо фарзандӣ қабул кунад. як фарзанд дорад, писар, ва модар ба мо чунин гуфт ки албатта вақте ки мард фарзанд дошта бошад, фарзандои ӯро мо ба фарзандӣ қабул хоҳем кард, мисли фарзанди худамон. худованд нигаҳбонтон бошад. марҳамат, модарони азиз, шарм надоред. эмон, яке аз шарм аз гӯшаи эмон аст. ман ҳамчун фарзанд маро қабул кунед ва ҳар чизе ки дар дилтон доред, марҳамат, ба мо нависед. мо дар хизмати шумо ҳастем дӯстони азиз. ватсап мо доим кор мекунад. кӯшиш кунед ки аввал дар ватсап нависед. касе ки зангир аст ё шавҳар карданӣ аст, дар бораи худ каме маълумот диҳад ки мо тавонем ба як домод ё ки дар як келин фаҳмонем ки ҳамаи писарбача ҳамин қад ё ки ҳамин духтарбача ҳамин қад синни сол дорад. баъд бародароне ки дар шаҳри Екатеринбург бо оилаҳошон зиндагӣ мекунанд, духтарашон ба балоғат расидааст. бародармон 23 сола аст, тамоман зан гирифтагӣ нестааст. мехоҳад ки як зани муъмини мусулмон дар ҳамин ҷа гирад. падару модарашам албатта ҳаст. иншоалло касе ки духтари худро ё ки писари худро шавҳар зан доданӣ аст, духтари худро шавҳар доданӣ аст, марҳамат муроҷиат кунед. тӯи тамошоро иншоалло якҷоя мехӯрем. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. ман Парвез ҳамчун фарзанди шумо, ҳамчун бародари шумо ҳамавақт кӯшиш мекунам ки ба саволҳои шумо ба пуррагӣ ҷавоб диҳам ва ҳамавақт кӯшиш мекунам ки дар бари шумо рост бошам. ва бародароне ки моро дуруст мефаҳманд, марҳамат, фикру ақидаҳои худро нависанд. ва нафароне ки моро дағал қабул кардагӣ ҳастанд, дар комментария мо онҳоро интизор нестем ва суханҳои бади онҳоро шуниданиам нестем. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. мо ҳастем бо шумо.
салом дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед. Ин дуюм навори мо ҳаст дар проекте ки зан ва мард аст. дуюм проектмон аст. Дар ин ҷо се бародар дар шаҳри Екатеринбург мехоҳад ки оиладор шавад ва беҳтарин зан дошта бошад ва фарзанддор шавад. дӯстони азиз, ба ғайр аз се бародар боз як зани рус пайдо шудааст ки мехоҳад бо марди тоҷик ё узбек хонадор шавад. дар наздикии шаҳри Екатеринбург ду хона дорад, ду комната. мехоҳад ки дар ҳамон хонаи худаш шавҳараш рафта қатиш беставу кор кунад, якҷоя зиндагӣ кунад. худо нигаҳбонтон бошад. нафароне ки хоҳишманде оиладор шудан доранд, марҳамат нависен дар комментарияи мо. апо хоҳаро, ман медонам ки мардуми тоҷик хеле шармгин аст аз ҳисоби доштани эмон аст. дӯстони азиз, аммо беҳуда гаштан умри худро гузаронданда дар ҳамин шаҳри Екатеринбург ҳам ҳастанд ҷавонмардоне ки бо дили гурдае ки мехоҳанд зани муъмину мусулмон дошта бошанд мисли шумо. бар ин ба мо муроҷиат кунед. мо сирри асрори шуморо амонат пинҳон мекунем. албатта кӯшиш мекунем ки сирри шуморо пош накунем ва мо кӯшиш мекунем то ки барои шумо ҳам як ҷавонмарди хуб пайдо намоем ки шуморо соҳиби шавҳари хуб бошед. дар ҳақиқат чунин барномаҳо дар ютуб дида намешавад, чунин гапҳо дар ютуб дида намешавад. мо ин барномаро кушодем то ки апау хоҳарои мо, бародарои мо ва модарони мо ки дар шаҳрҳои ғариб бо фарзандонашон зиндагӣ мекунанд, барои шавҳар додани фарзандонашон ба тоҷикистон мераванд ва бародароне ҳастанд ки барои фарзандошон аз зан додан тоҷикистон мераванд. ё дар шаҳри Екатеринбург, на танҳо дар шаҳри Екатеринбург, балки дар дигар шаҳрҳо ҳам ҳастанд падар модароне ки бо фарзандони худ зиндагӣ мекунанд ва мехоҳанд ки дар ҳамин ҷа шавҳар тиҳанд, духтарошона ё ки писарошона зан тиҳанд. марҳамат, метавонед шумо муроҷиат кунед. падарони азиз, модарони азиз, мо дар хизмати шумо ҳастем. бародароне ҳастанд ки ба синни соли 23 сола расиданд, аммо наметавонанд тоҷикистон рафта зан гиранд. мехоҳанд дар ҳамин ҷо оиладор шаванд. мехоҳанд ки дар ҳамин ҷо оиладор шаванд. дӯстони азиз, шумо муроҷиат кунед. мо кӯшиш мекунем ки чунин бародароро пайдо намоем, ё ки бародаро бошем, кӯшиш мекунем ки чунин хоҳаро ва апоро пайдо намоем. дар ҳолати муроҷиат кардан дар ватсапи мо шумо дар бораи худатон каме маълумот диҳед ки барои шумо кадом синни соли зан лозим аст ё мард лозим аст ва чӣ гуна зан барои шумо дар кор аст ё ки чӣ гуна зан барои шумо дар кор аст. дӯстони азиз, ин зани имрӯз ба мо фиристондааст ки аз 36 сола то 40-45 сола мардак бародар хӯрад. салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. ин аст дуюм наворе ки дар проекти нав, проекте ки зан ва мард ҳаст, мо пешкаши шумо мекунем. дар ин проект дар қисми дуюмаш як зани русе аст ки дар шаҳри Екатеринбург, наздики шаҳри Екатеринбург духонага дорад. мехоҳад ки як шавҳар кунад, дар ҳамон духонага қатиш зиндагӣ кунад. танҳо як духтар аст ва мехоҳад ки бо марди тоҷик ё узбек хонадор шавад. ин нияташ ба фикрам ки барои зиндагии хуб дар оянда ҳаст. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, касе ки аз 35 то 40 ҳаст, аз 35 то 40, марҳамат, дар бораи ҳамин зан мехоҳед аз ман маълумот гиред бо воситаи ватсап. баъдан бародарони зиёде пайдо шуданд ки ба мо навистанд ки бародар мо зангир ҳастем, духтари хонашам ҳаст, бачаҳое ки 23 сола, 24 сола, 25 сола ва бародароне ҳастанд ки аз синни 30 боло ҳаст, яъне зан гирифтагӣ аз заношон ҷудо шудагӣ, аз оилашон ҷудо шудагӣ, мехоҳанд ки ягон зани насх, зани хуб ёбанд. дӯстони азиз, боз як бародари дигармон аз шаҳри Екатеринбург дуртар дар шаҳри Россия аст. оилааш аз дунё гузаштааст, дар ҳамаи шаҳрҳои Россия зиндагӣ мекунад. хоҳиш кард ки ягон духтари муъмини мусулмон бошад, мегирам. хонаву дараш дар ҳамин ҷо аст.
бародарони азиз, як модар хоҳиш кард ки бародароне ки аз синни 46 боло ҳаст ва мехоҳад ки соҳиби зани хуб муъмини мусулмон панҷвақта намозаш боша, марҳамат дар ватсапи ман нависен. Бародароне ки мехоҳанд зиндагии худро пеш баранд ва нафароне ки зан надошта бошанд ба мо муроҷиат кунед. Хоҳиш мекунем аз ҳамаи шумо ки бо нашавад ки шумо зан гиред дар шаҳрҳои Россия ва пайдо шавад ки аллакай зани шумо аз Тоҷикистон ба сари моро омадааст ё ин ки набарот. дӯстони азиз, хеле ман хурсанд ҳастам ки имрӯз бародарони мо муъмину мусулмон ҳастанд, нанг номус доранд ки намехоҳанд ба зинокорӣ даст бизананд, аз роҳи бад гаштанӣ ҳастанд. Ба ҳамин хотир ба мо муроҷиат кардан бародари азиз гуфта ки мо хоҳиш дорем ки дар ҳамин ҷо мақсад зан дошта бошем. ин апам хоҳиш кард ки ягон марди солхӯрда бошад, мақсад аз 46-50 болотар бошад, фарзандам дошта бошад. мо фарзандоша ба фарзандӣ қабул мекунем. худаш ин модар, ин апаҷон як фарзанд доштааст, дар ҳамин ҷо синфи 4 мехонад, дар шаҳри Екатеринбург аст. дӯстони азиз, хеле ман хурсанд ҳастам ки имрӯз шумо бетараф нестед ва инро гуфтанӣ ҳастем ки занҳои мо дар куҷоанд? занҳои мо ҳам шукронаи худо хеле бонанг номус ҳастанд ки дар 5-6 сол дар шаҳрҳои Россия кор мекунанд, бешавҳар ҳастанд. аммо беҳуда вақти худро барои чӣ қадар беҳуда мегузоред? Марҳамат ба мо муроҷиат кунед. ин бародарое ки ба мо муроҷиат кардааст, мо кӯшиш мекунем, пешниҳод мекунем, агар яке шуморо қабул карданд, номерошона ба шуморо метиҳем. шумо худтон метавонед ки занг занед, бо он бародар ҳамсӯҳбат шавед, дар кадом шаҳре ки набошед. мо кӯшиш мекунем ки номерҳои шуморо ба касе натиҳем, аммо номерҳои нафароне ки зангир ҳастанд ба шумо албатта метиҳем. танҳо номерҳои шумо апаву хуҳарот барои мо амонат аст. мо намехоҳем ки як кас шуморо беҳуда занг зада хафа кунад. дӯстони азиз, баъдан дар охир бо гуфтанӣ ҳастам ки мардами ба нанг номус, марҳамат, метавонед занг занед. нафароне ки ҳар як фикри беҳуда доранд, ҳар як рафтори беҳуда доранд, марҳамат, метавонед зангам назанед ва дар комментариям гапҳои қабой нанависед. барои он ки мо ин кора кардем ки мо худмон апаву хуҳар дорем ва шумо ҳам апаву хуҳар доред. шумо чӣ хеле ки медонед, дар мо никоҳи муваққатӣ вуҷуд надорад. инро фаромӯш накунед дӯстони азиз ки ҳар нафаре ки нияти хонадоршавӣ дорад, марҳамат, ба мо занг занед. ва нафаре ки муваққатӣ нияти зангирӣ дорад, метавонед ки аз пишти ҳамун коротон шидан гиред. дӯстони азиз, бачаҳо пайдо шуданд. акнун навбати духтаро. мо духтароро интизор ҳастем. нафароне ки мехоҳанд дар ҳақиқат зиндагии худро дар танҳоӣ нагузоранд, марҳамат, дар ватсапи мо нависед. мо такрор ба такрор мегӯем ки номерҳои телефони шумо, маълумот дар бораи шумо барои мо амонат аст, дар дигарон намегем. номерҳои телефонтона танҳо мегӯем ки ҳамхели духтар ҳаст, мақсад шавҳар кардани аст. кадоме ки мақсад дар бораи шумо мо маълумот метиҳем, худмон маълумот метиҳем, кадоме ки розӣ шава, мақсад бига ки ҳо майли, номерҳои ҳамон одам мегирем, шумо да метиҳем ки шумо бо он кас ҳамсӯҳбат шавем, кадоме ки ҳақиқат зангирай. ба каси iPhone 12 чихол дар кор бошад, стекло, марҳамат, дар комментария нависен, мо адресша метиҳем шумода. зане ки ба мо муроҷиат кард ки шавҳари тоҷик дошта бошад, боз хост ки мард аз 36 боло то 40-45 бошад. салом дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед ба канали мо. ин проекти нав аст ва қисми дуюми зан ва мард аст. дӯстони азиз, ба ҳамаи шумо як хабар расонданем ки дар шаҳри Екатеринбург 3 бародармон пайдо шудааст ки мехоҳад бахча як беҳтарин зан пайдо намояд. дуташ писари 23 сола то 25 сола, дигараш IC боло аст. дӯстони азиз, боз як зане пайдо шудааст ки зани рус мебошад.
зани урус дар наздикии шаҳри Екатеринбург мехоҳад як бо як марди хонадор шавад, бо як марди тоҷик хонадор шавад. барои ҳамин ба мо муроҷиат каст дӯстони азиз ки ягон марди бо дили гурда бошад, марҳамат, метавонед дар номерҳои мо занг занед, мо номерҳошонро метавонем шумохтона ҳамсӯҳбат шавем, бо якдигар соз бигирен, агар якдигартон маҳбуб шавад, марҳамат, метавонед хонадор шавед.